барои шаҳрвандони тоҷик талаб карда истанд, ки аз байн бурда шавад. Як сол баъд аз он аз тарафи парлумонҳои ду кишвар баъд имконият ҳаст. Так дигар ягон вариант надорам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк гузоред. Нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзаред барои айсари нав кардани документҳотон, рақамҳои мобилишон мебурад, зангшон мезанед, шуморо бо нархи арзон мегиранд, границаи Қазоқистон мебаранд. Дар Федератсияи Русия аннулировать кардани низоми душаҳрвандӣ бо Тоҷикистонро талаб доранд. яъне ки гирифтани паспорти российский двойное гражданстворо барои шаҳрвандони тоҷик талаб карда истанд, ки аз байн бурда шавад. Дар Федератсияи Русия пешниҳод карданд, ки созишнома дар бораи низоми душаҳрвандӣ бо Тоҷикистон бекор шавад. Михаил муовини раиси Кумитаи сиёсати иқтисодӣ Думаи давлатӣ дар номае ба ҳукумати Русия лағви ин созишномаро талаб кард. гуфта мешавад, ки ин созишномаи душаҳрвандӣ бо Федератсияи Русия дар соли 1995 ба имзо расид. Як сол баъд аз он аз тарафи парлумонҳои ду кишвар ба тасвиб расида буд. вале имрӯз гуфта мешавад, ки раиси Кумитаи сиёсати иқтисодии Думаи давлатии Русия талаби онро карда истодааст, ки дигар барои шаҳрвандони тоҷик дар Федератсияи Русия душаҳрвандӣ дода нашавад ва ин чиз аз байн бурда мешавад. ҳоло ин чиз қабул мешавад ё ин ки не, интизор мешавем информатсияи нав ки баромад, баъд худо хоҳад бо видео мекунем барои шумо мефаҳмонем. ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунем. кадом меда дороҳои гиёҳӣ дар кор боша, марҳамат видеоро тамошо кунем. ширкати Шифофармо дороҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи Паҳлавон. инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. Сакиева нависондаи. Салому алейкум бародар. Мо ду писар ҳастем. Акам ай духтури барои аблава нагзашт. аз оила худам тоқа кор мекунам. мешавад сардори хоҷагӣ кунам. аблава мебаранд, ответ жду дорум. ака пешаки раҳмат. дар ҳолате ки документални агар техта сардори оила ба қайд гирифтанӣ бошӣ, бояд ки дар ин ҳолат мисол падару модари ту хонаншин бошанд, яъне ки дар ягон ҷо кору фаъолият накунанд. агар ва ин бародари ту ҳам дар ягон ҷо ки кор накунад, баъд имконият ҳаст. так дигар ягон вариант надорам. абдул нависонда. Салом ака. 26 сола бошию хизмат равӣ. 1 сол хизмат мекунӣ ё 2 сол? 26 сола бошӣ хизмат равӣ, 2 сол хизмат мекунӣ. Сангакзода нависонда. барои лайку просмотр любой корам мекунӣ. фикр мекунам айта одами тупой набудай. ман просто як информатсияро мебурам, гап мезанам барои мардам мефаҳмонам, тамом. расул нависонда. ака аз соли 23 депорт шудагиам. то ҳол ягон ҷода проверка када месанҷем. проверка метавонӣ бира дар шуғли аҳолӣ бикунӣ, меганҷобӣ ҳамҷода. як нафари дигар нависондае ки салому алейкум ака. як савол. даъвати хидмати ҳарбӣ тамом шуд? бале, нақшаи даъваткунӣ ба хизмат 100% ба анҷом расидагӣ. майр нависондае. салому алейкум акаи Сорбон. вес 45 кило бошад. хизмат мебарам? не, агар аз рӯи кило бигирем аз 48 кило муқаррар шудагӣ ҳастад. як нафари дигар нависондае. салому алейкум. амнистия мешавад 2026 да. ягон хабар нест. ягон хабар нест. исматзода нависондае. салом ака. ман патент буд шавам. Тоҷикистон бирам. чанд моҳ да метавонам биём? обратно кае ки дилхоҳ рафтан мехоҳӣ рафтан, метавонӣ ки боз ба Федератсияи Русия сафар карда равӣ. эҳтиборов нависондае. ассалому алейкум ака. ман аз оилаам ҷудо шудагӣ. суд 3 кӯдаконамро аз ман гирифта ба модараш дод. ман барои муошират ҳалнома дорам, вале кӯдакон нест. аз гуфти бобои кӯдаконам, кӯдако бо модараш ба Россия будаасту кӯдако дар он ҷо мактаб хонда истоданд. кӯдако ба модараш забони русиро намедонанд. оё ҳамин мумкин аст? илтимос ба ман маслиҳат диҳед. пешакӣ раҳмати калом. агар ин хелгирем бе иҷозати шумо аз сарҳад баровардани кӯдакода ҳуқуқ надорад, яъне бедаверности ту мумкин нест. ва дар ҳолате ки ту ҳалнома дорӣ ва кӯдакоро ба ту нишон наметиҳанд, мақсад дар ин ҳолат боз ту метавонӣ ки рафта тибқи ҳалномаи доштагид муроҷиат кунӣ, шикоят кунӣ. меҳроб нависонда. салому алейкум акаи Сорбон.
рейсра ба сум кушода мешавад? илтимос ҷавоб диҳед. Рейсра ба сум кушода намешавад. ин чизое нестанд ки мисол пултона бигиранд кортона буд кунанд ва проблемаи шумо ҳал шавад. ба ҳамин хотир дар фирефтаҳои ҳар кас гирифтор нашед. барнома имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволотон бошанд бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.